Ояндаи давлата созед, ин миллата созед. Хеле хуб аст, хеле хуб аст. Ман гумон мекардам, ки ҳозир ҷо намешад. Гумонам, ки бисёро коронавирус тарсидан омадагӣ. Ин вайде ҳозир ку як воҳимаи калон, коронавирус як проблемаи калон. Имшаб шаби барот буд, дуо кардетон, ки авай набиёд вообще? Дуо кунедтон, намоз хонтон, дуо кунедтон, ки Парвардигор ҳамин коронавирус вообще набиёд Тоҷикистон, қабаташ қате гузашта бураваду дига ҳамин ҷо кошки набиёд. Чунки халқи мо ба итак итак дар ҳамин 30 сол мо бисёр мусибатҳо дидем, бисёр мусофириҳо дидем, бисёр азобҳо каши халқи мо. Худо мамурам, ки дига ҳамин ин тезтар гузараду халқи мо обод истад. Акун Худоам солеҳ ки ҳаст, мебинад, Худоам солеҳ ки ҳаст, мебинад, ки мардумо бисёраш худотарс аст, тақводор аст. Эҳтиёт кардан дар кор всё равно. Не ки аввал эҳтиёт кунед, баъд таваккалаша ба Худо кунед. Бо ин хел нашад, ки эха, ҳичи намешад гуфта, давида раведу одами ҳамон касалия қушохун салом кунед, баъд гӯяд, ки ман ба намешад гуфта. Ин хел не, аввал худо эҳтиёт кардан дар кор, баъд таваккал кунед, Худо хад нағз мешад. Ман мехостам, ки имрӯз камтар дар бораи бисёр чизҳо гап занам. Ман чи дар бораи чӣ дарс метиҳам вообще? Дар дарони шумо ҳаст одамое, ки ягон китоби мана хондагӣ аст? Ягонташа китоби хондагӣ ҳастетон? Хеле хуб, хеле хуб. Кадомотон аз китоб хондан ягон натиҷа дидед? Ягон хел натиҷа дидагӣ бошед, дастбардор, ки ман бинам. То есть хондам, ягон хел натиҷа дидам. Анакун ман гум мекунам, ки одаме нест, ки китобҳои мо хонда бошаду ҳамон гуфтагӣ ба амал кунад, натиҷа набинад. Кадометон ки натиҷа надида бошед, шумо амал накардед. Амал кунед, бад мешавад. Чунки ин илми пул, илми сарватмандӣ як илме ҳаст, ки фақат аз болои натиҷа ба даст оварда мешавад, то есть аз болои таҷриба, таҷриба ба даст оварда мешавад. Амал мекунед, баъд ҳосилаш мешавад, амал накунед, не. Агар шумо гӯед, ки ман просто ҳамин чиза омӯхтам, медонам, ин кам аст, хеле кам аст, ки просто гӯед, ки ман ҳамин чиза омӯхтагӣ ҳастам, бас, ман ба омӯхтагӣ ҳастам, ин достаточно намешавад. Ин хеле кам аст, бачаҳо. Шумо омӯзед, агар ки хондед, шумо бояд кунед, хондед, бояд ки шумо кунед, баъд вай натиҷа медиҳад. Бисёр одамо бовар намекунанд, бисёр одамо бовар намекунанд. Ҳама мушкили мардуми мо чи ай? Мушкили мардуми мо ҳамина, ки фикронаи худаша идора кардан наметавонад. Шумо бояд ки, вы должны научиться управлять своим разумом. Нигоҳ кунед, шумо худатон худатонро убедить кардана ёд гиред. И якумин чизе, ки ҳаёти шумо дигар мекунад. Чи ба? Потому что самое сильное оружие — это ваш разум. А ҳама оружие бақувваттарини дунё ин фикронаи шумо аст. Чунки шумо дигарон метавонанд, ки запретить кунанд чӣ гап задана, чӣ хел либос пӯшидана, кадом кор ба рафтан, кадом кор ба нарафтана. Ягон кас лаёқате надорад, ки шумо манъ кунад чӣ хел фикр кардана. Ягон инсон ҳунаре надорад, ки шумо фикронаи шумо маҷбур кунад, ки ту бояд ин хел фикр накунӣ. Шумо метавонад, ки ҳабс кунад, не ки фикронаи шумо ҳабс кардан наметавонад. Барои ҳамон ягона чизе, ки шумо ба ёрдам мекунад, анамин фикронатон аст. Не ки вақте ки шумо ман ин фикронаи худатона фикра тараққӣ метиҳед, вақте ки фикронаи худатона шумо роҳбалатӣ мекунед, вай ба шумо фоидаҳои хеле бисёр мебиёрад, дараҷаи олиш қатӣ мебиёрад. Ҳаме чизе, ки гирди шумо ба ҳаст, ин натиҷаи фикронаи як инсон аст. Либосе, ки шумо пӯшидагӣ ҳастед, доруе, ки ману шумо мехӯрем медицина ба, хонаҳое, ки зиндагӣ мекунед, мошиное, ки мегардед, ин чизҳо аз табиат пайдо шудагӣ нест. Ин чизҳо инсон сохтагиаст. Ҳамон инсоне, ки ману шумо бар ин одамо аз ману шумо донотар ё ки нодонтар не, ба монанди ману шумо. Бо таъкид мекунам, шумо бояд ки худатона именно научитесь убедить себя, ёд гиред чӣ хел худатона убедить кардана. Ин беҳад зарур, убедить свой разум. Чиба агар ки шумо хоҳед, ки муваффақ шавед, то ҳамин чиза ёд нагиред, намешавед. Чиба ки доимо аз пеши шумо бисёр мушкилиҳо мебарод, мушкилиҳое, ки против фикронаи шумо аст. Нигоҳ кунед, ки кадом одам муваффақ шудан метавад? Ҳамон одаме, ки ман ин реальность ба нест, ҳозир ҳамон чи нестай, не ки вай дар сараш ҳамон чиза пайдо мекунад, ҳамон ба бовар мекунад. Реальность ба нест, ҳаме одамо мегӯяд, ин дурӯғай, ин намешад, ин ақле не, ман ҳамин ки гуфта гап задан мекунад. Не ки вай ҳамон сараш ба ки пайдо шуд, ҳам бо бовар мекунад, аз паси ҳавай мерад, фикр мекунад, ки кадом ҳунарое омӯзам, ки ҳамин чиза кардан тавонам. Нигоҳ кунед, я вақте ки сари шумо ба вай чӣ пайдо шуд, шумо ба сари чӣ шавед? Ба ҷустуҷӯи пул нашавед, пул наковед. Шумо пул ҳеч ки наметиҳад. Чунки аввал ба шумо одами майдаҳак ҳастед, одаме ҳастед, ки авторитете надорад, ки шумо пул як кас диҳад. Неки чӣ метавонед кардан? Шумо ҳамон ҳунаре, ки ба шумо зарурай, ҳамон навыки, умение, ки барои шумо дар корай, ҳавая омӯхтан ба доступ доред. Майнаи саратона пур кунед: чӣ ҳунар ман ба дар кор аст, кадом илм ман ба дар корае, ки ҳамон орзум ба ман амалӣ шавад. Майнаи саратона айн пур кунед, чунки ин ба доступ дорад ҳаме одам, ҳаме одам доступ дорад. Сарфи назар шумо ке шуда кор карда истодед, сарфи назар талаби мактабед ме, студентед ме, ана мактаби олӣ мехонед ме, духтуред ме, инженеред ме, шумо ба ин чи доступ доред, ин чи шумо ба дастрас аст. Фақат шумо определить мекунед саратон ба кадом фикра ҷо кардан, кадом фикра ҷо накардана. Ягон каси дигар лаёқат надорад, ки шумо маҷбур кунад, агар шумо нахоҳед, мехоҳед, ки фикри дигар кунед. Ман аз ҳамин сар кардагӣ, вақте ки ҳаёти ман ба майни сарам ба ки чизо пайдо буд, ана ҳаёте вай медидам тамоман дигар хел, реальность тамоман дигар, ана орзуҳо тамоман дигар. Баъзан вақт ақл бо ақле не. Ман касе ба ки мегуфтам, одамо бовар намекард. Ман бисёр одамо мегуфтам, ин хел кун, мешад, бовараш намеомад. Мегуфтанд, ки ин корро намешудагӣ. Баъд мефаҳмидам, ки ин одам ақлаш намерасад. Дастатонам бардошта такрор кунед: ҳаёти шумо ба танҳо ҳамон чизе пайдо мешавад, ки ба ҳавай боварӣ доред. Шумо, такрор кунед, шумо танҳо ҳамон мақсаде ба даст овардан метавонед, ки ба ҳавай боварӣ доред. Мақсаде, ки шумо дар пеш мегузоред, ин нишонаи боварӣ ба худи шумо ҳаст. Нигоҳ кунед, баъзе одам мақсад мегузорад: 1000 сомонӣ кор кунам дар як моҳ. Значит, ҳамо худаша 1000 сомонӣ ба бовариш аст. Баъзе одам мақсад мегузорад 100 000 сомонӣ, значит, 100 000 сомонӣ ба бовариш аст. Ана он мақсаде, ки шумо мегузоред, ана ҳамон чинаке, ки худатона шумо измерять карда истодед, худи шумо баркашидани худатона, ягон кас дигар не. Ҳаёти шумо ба фақат ҳамон чизе пайдо мешавад, ки ҳавай ба фаҳмишатон расаду ҳавай ба боваритон бошад. Чашми шумо ҳамон чизе мебинад, ки ақлатон ҳамон ба бовар кунад. Агар ки ақлатон бовар намекунад, чашматон намебинад. Баъд мебинед, ки дигар одаме пайдо мешаду мегирад, ягон бизнесе месозад, ба шумо меги: «Эҳа, манам мекардам, мешудааст ку». Ба ҳуля карда мешунед, ки чиба ман накардам, чиба ман тезтар сар накардам? Солҳои 90-ум бисёр одамо накарданд. Ҳамагӣ 10% одамо бизнеса сар карданд. 90% одамо фикронаи Советский Союз доштанд, давраи Шӯравӣ, метарсиданд бизнес кардан. Ба 10% одамо сар кард. Ҳамон 10% одамое, ки бизнеса сар кард, ҳамонам 7%-аш банкрот шуда рафт. Кадомеш ки иромбозӣ кард, кадомеш ки ҳаромбозӣ кард, кадомеш ки дурӯғгӯӣ кард, якдигареша кидать кард ва ё банкрот шуда бурафт. Чунки давлата доштан намешад дуздию фиреб қатӣ. Давлат як чизе ҳаст, ки ин покигарӣ, тозагария аз шумо талаб мекунад. Шумо инсонгарӣ хеле баланд аз шумо талаб мекунад, фаҳмиши баланд аз шумо талаб мекунад. Пул кор мекунед камакак, неки ва дошта наметавонед. А ҳамон 10%-е, ки гуфтем, 7%-и ҳаваям банкрот шуда бурафт, ваям нест. Ана 3%-и ҳавай имрӯз ба агар дида бошедон, ҳамоно ҳамаш пулдорай, ҳамоно ҳамаш соҳиби бизнесҳои калонай, соҳиби бозорай, соҳиби гостиницаҳо ҳай, соҳиби здания ҳои калонай. Ҳаво дуздӣ қати бошуд? Не, анами мардум меҳнат карда шуд.